муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон барои дарёфти кӯдакону наврасони ҳаҷвнигор, тақлидкор, зарофагӯ ва ширинкор озмуни ҳаҷвнигорони наврасро роҳандозӣ намуд. дар озмуни мазкур довталабони аз 6 то 14 сола ширкат намуда, қобилияту маҳорати худро пешниҳоди ҳайати ҳакамон намуданд. масъулин иброз доштанд, ки ғолибони озмун имконияти васеъ доранд, ки дар саҳнаҳои ҳаҷвии телевизиони Баҳористон ба монанди намоиши чигилак нақшофарӣ кунанд ва бо ҳаҷвнигорони касбӣ ҳамкорӣ намоянду аз таҷрибаи бои онҳо баҳраманд гарданд. ман ҳамчун ҳакамон қариб 20 нафар наврасонро дидам дар инҷо, ҳам шеър хонданд, ҳам латифаҳо хонданд, ҳам афсонаҳо гуфтанд ва боварӣ дорам, ки аз инҳо чанд нафар инҳо ба давраи аввал гузаштанд ва ҳатто ба онҳо ҳам ҳамин хел як пешниҳодо кардем, ки албатта ҳастанд, онҳо тифлон ҳастанд, ҳозир аз ҷиҳати санъат камтар дур ҳастанд, не ки аз ҷиҳати маҳорату малака, тарзи гуфтор маҳорати баланд доранд аксариятон. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем, ки бештар наврасонеро, ки малакаву маҳорати хуб доранд, барои ҳамин телевизиони Баҳористон. аз нигоҳи шумо бештар кадом қобилияти кӯдакон ба назар гирифта мешавад, ки дар озмун талаботи асосӣ буд? якум баъд он тифлак як чеҳра бошад, як чеҳра, як симои телевизионӣ дошта бошад, як симои беҳтар дошта бошад ва бештар ба ҳаҷ наздик бошад, қариб ки дар даруни ҳаҷ бошад. ҳаҷ барои ҳамин мо ҳамонҳоро интихоб мекунем. нафароне ки дар ин ҷо баромад карданд, яъне ки шумо қайд кардед, ки аллакай 20 нафар баромад кард, оё аз ин шумора ягон нафар пайдо шуд, ки чунин қобилият дошта бошад, ки метавонад ҳамчун ҳаҷвнигори хурд дар ягон барома, ки дар ягон чӣ иштирок кунанд? аслан қариб ҳамаш метавонад, ба онҳо бештар кор кардан накор, лекин аз ҳамин мо интихоб кардем, қариб 4 нафар интихоб кардем, ки онҳо метавонанд бештару бештар кор кунанд ва дар оянда як ҳунарманди асил шаванд. мавриди қайд аст, ки тибқи талаботи озмун ҳар як довталаб дар назди ҳакамон баромад намуда, истеъдоду малакаи ҳаҷвнигорӣ, тақлидкорӣ, зарофагӯ ва ширинкории худро нишон доданд. ҳакамони озмун низ ҳар як баромади иштирокчиро ба назар гирифта ба онҳо баҳогузорӣ карданд. дар ин озмун омада ба ҳайати ҳакамон шеър пешниҳод кардам, онҳо шеъри маро қабул карданд ва ман телевизори Баҳористонро дӯст медорам. ҳамеша бо телевизори Баҳористон бимонед. ман дар оянда мехоҳам ҳаҷвнигори хуб шавам. ман 10 сол дорам. ман мехоҳам, ки дар оянда ҳаҷвнигор шавам. ман шеър хондам, ҳикоя хондам, ба ҳайати ҳакамон писанд омад. ёдорас мешавем, ки озмуни ҳаҷвнигорони наврас давоми 2 рӯз идома карда, дар он довталабон метавонанд ҳунари худро сайқал диҳанду бо ҳунармандони асил ҳамкорӣ кунанд. ҳамзамон нафароне, ки дар шаҳру ноҳияҳои дурдасти мамлакат қарор доранду имконияти омадан надоранд, метавонанд наврҳои ҳаҷвии худро ирсол намоянд.